салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз 9 марти соли 2025 ман дар шаҳри Тошкент, мана ҳозир Тошкент сити ҷои гулҳо, мана бинед чӣ қадар гулҳои гуногуна инҷо оварда мондагӣ барои занҳо. беҳтарин тӯҳфаҳо барои занҳо ин гул аст. зан, духтар, модар худашам гул ҳаст. мана бинед Тошкент ба чӣ хеле хуб оростагӣ, гулҳои гуногун, рангҳои гуногун. мана ин духтаракҳои хушрӯ ҳозир гул мехаранд. Улыбайтесь, с праздником, девушки. Будьте здоровыми. мана саратону бардоред. мана инҷо ёрдамчӣ ман гашта денам инҷо омад. мана ин гулҳои бинед, хеле гулҳо тайёр карда мондагӣ. чанд дақиқа таби шумо хуш мешавад. ин гулҳои мебинед, асабо ором мешавад. рангҳои гуногун. гул ҳам одама табобат мекунад. мо як мутахассис дорем бо номи Мирзо Гулов ки гулпарвар ҳаст дар Душанбе. ана хеле гулҳои барои одамо пешкаш мекунад. инам як ҳунар, як касб. инам бояд аз хурдӣ бачаҳо омӯзонем табиат дӯст бошанд, табиатро дӯст доранд. чунки табиат мекунад моро табобат, вуҷудам мекунад хуб истироҳат. саломат бошед дӯстони азиз, садсола шавед. барори кор ҳаматон.